салом алейкум бародарон, чӣ хеле ки аз рӯи экран ва аз номи видео шумо уже фаҳмидем ки ин видео дар бораи боз як сумкоркунӣ аз як сайт мешава ва аниқтараш аз сайти ӯ аз программаи TikTok мешава. Натарсен, алахон нашен, шумо монетизация гирён намекунен, видео добавид намекунен, видео съёмка кардан дар кор нестай, иҷа фақат подписка мекунен, лайк мемонен ва шумо сум кор мекунен. Дута лайк мемонен, 1 рубл кор мекунен. Ду кас ба подписация мекунен, 1 лайк кор мекунен, 1 рубл кор мекунен. Барои ина ҳамаша сум кор кардан ва чӣ хел айҷа сума гирифтан, чӣ хел регистрация кардан, ҳамаша тамошо мекунем. Видео бо диққат то охир тамошо кунен. Силкаи ҳамин сайт дар описание мешавад. Дароин регистрация кунен ва шумо ҳам сум кор кунен. Ва барои поддержка кардан бародарҷоно хоҳиш мекунем 1 лайк монен, дар комментария 1 плюс бошем нависед, ин барои мо як поддержка мешавад. Ва дар канал агар обуна шудаги набошен, ҳатман обуна шен ва бинед, агар колокольчика пахш кардаги набошен, ҳатман колокольчика пахш кунен ки яъне видеоҳои аз нав ба нав бо хабар бошен, яъне пропускат накунем видеоҳои нава. Барои иҷа сум кор кардан чӣ кор мекунен? Просто подписаться мекунен дар сайтҳои TikTok ва лайк мемонен ва шумо уже сум кор мекунен бародарон. Например, ина ма дар сайти TikTok истодагим, ма чӣ кор мекунам? Например, ина як задание буромадагиай ма выполнить мекунам. Ва мана ба сайти TikTok мепартоя. Иҷа камтарак ждат мекунем. Баҳа добавить мекунем. Баъде ки добавить карден, обратно бо ба ҳамин сайт меоен, баъд проверита пахш мекунем. Чӣ хеле диден? Баланси ман уже бигем 5-6 копеек гузашт. Яъне дутая мисол подписация мекунем 59, яъне 119-118 рубл мешавад. Хай 120, 1 рублу 20 копеек мешавад бародарон. Ва ина дуюм задание бо выполнить мекунем. Бо моя ба сайти TikTok мепартоя. Камтарак ждат мекунем, добавить мекунем. Бо обратно меоем ба ҳамин сайт, проверита пахш мекунем. Проверить. Чӣ хеле дидем бародарон? Баланси мо уже 10 рублу 62 копеек. Яъне ҳамхел шумо метавонен сум кор кунен ва тарзи сум кор карданаша, ҳозир регистрация карданаша ҳама киша нишон метем аз нол бародарон. Например, медроем дар Play Market, чӣ хел TikTok-а скачат мекунем ва чӣ хел регистрация мекунем, ина гирён мекунем, ҳама киша бо диққат нишон метем. Иҷа дар 1 соат 2 соат шумо метавонед 500-600 рубл дар 1-2 соат кор кунен. Агар касоне ки зиёд мехоҳад кор кунад, просто 4-5 та аккаунт добавить мекунен. Аз як аккаунттон 400 рубл, аз як аккаунттон 300 рубл, аз як аккаунти дигатон 400-500 рубл метонен то чанд тое ки тонен, яъне бигем зӯритон мераса. Агар кӯчаки кати бигем чанд тае метонен аккаунт добавить мекунен, аз ҳамаи аккаунттон пул кор мекунен бародарон. Ва ҳозир тарзи регистрация карданаша ҳама киша нишон метем. Ҳатман лайка пахш кунен бародарон, то ки дига бародароям бинад. Агар илоҷ шавад, поделиться кунен дар имоҳотон. Агар поделиться кардин через ҳами поделитсия кардагии шумо, через реферални силки шумо агар дурояд ягон кас регистрация кунад ва шумо аз ин ҳам сум кор мекунен. Барои ҳамин ҳаракат кунен, дар имоҳотон, дар дигар сайтҳотон поделиться кунен видео, то ки дига бародароям бинад, биёяд регистрация кунад, тамошо кунад бародарон. Хоб, рафтем барои регистрация кардан, скачат кардани ин программа. Мерем Play Market да. Менависем TikTok. Ма боварӣ дорам TikTok ҳамаи шумо скачат кардагин, ҳамаитон истифода мебарин, ҳамаитон бигам лайк мемонен, 24 соат дар TikTok сару кор дорен, фақат намедонен чӣ хел айҷа сум кор карданаша. ва ҳозир ма ба шумо ҳама киша нишон метиҳам. TikTok ина бародарон, TikTok установка мекунен, баъди установка кардан открит мекунен. ма уже установка кардагим, ҳама киша сад кардагим, ма уже кор мекунам ва хостам қати шумо ҳам поделиться кунам, то ки шумо ҳам бинед, кор кунен айҷа бародарон. Медуроем сайти TikTok да. иҷа мо главни да медроем, яъне личный кабинет да бародарон. Личный кабинет да медроем. Иҷа например тарафи дасти рост поёнда я навиштаги, ин личный кабинети мо ин ҳамин хел мешавад. Например, аватарки мо, яъне подписки мо, чанда лайк мондаги ва дигарҳо. Касоне ки TikTok доранд, шумо уже худатон медонед. Иҷа чӣ кор мекунем? Тарафи дасти рост болода углба 3 та нуқтача аста. Ин ҳамина пахш мекунем. баъди пахш кардан конфиденциальность, яъне дуюмшда медорем управление аккаунт, конфиденциальността пахш мекунем. Иҷа нигоҳ кунем бародарон. Инами ҳама киша вседа мемонем. Кто может отправлять вам личные сообщения, все мемонем. Ҳама киша ма все кардагиам. Шумоем анина ҳама киша нигоҳ мекунин, ҳама киша бояд все шия. Кто может добавить дуэт, кто может реагировать на ваши видео,
кто видит список ваших лайков. Короче, ҳама ки ҳамина все да мемонед, ҳама ки гирён бояд шия. Вақте ки ҳама ки ҳамина гирён кунен, баъд аз ин TikTok меброем бародарон. Аз ин TikTok меброен ба ссилкаи дар описании мондагӣ ман мемонам бародарон, шумо медроен. Ссилкае ки дар описании ҳастаи шумо медроен он сайтда. яъне як сайт бигем открит мешава. Вақте ки шумо ссилка пахш мекунед дар описании, шумо ба як сайт мепартояд бародарон. Например, ин сайт ма уже регистрация кардагиам. Ин сайт, например, ай шумо чӣ мепурса? Регистрация мепурса бародарон. Барои регистрация гузаштан чӣ кор кардан дар кор? Просто электронни почта ва бигем паролитона пахш мекунед. Ай регистрация ки мегузарен, просто ба шумо иҷада нишон метиҳад. Например, добавьте аккаунт TikTok. Добавьте аккаунт TikTok, яъне ҳамун аккаунте ки дар TikTok-тон сар кор дорен, ин ҳамун аккаунте ки дар TikTok бигем видео тамошо мекунен, лайк меонен, ин ҳамин аккаунттона ба ин ҳамиҷа добавит мекунен бародарон. Добавлени аккаунт TikTok, яъне бигем бе собачка, бе рақам, бе бигем gmail.com, бе ягон чи просто англиси кати, яъне пур мекунем ҳамун электронни почтаимона. Например, ҳозир чӣ хел? Например, электронни почтаи ман. Например, электронни почта инами хел мешавад. Мо фақат инаша кӯр мекунем. Например, собака gmail.com кӯр мекунем. Например, ина электронни почта бояд аним хел бошад. Яъне шумо ба TikTok-тон медроен. ҳозир бо як бор ба TikTok медроем, нишон метиҳем шумо чӣ хел электронни почта аз TikTok гирифтанаша нишон метиҳем. Барои ин медроен TikTok-да якамтарак ждад мекунем, яъне я пахш мекунем, поён тарафи дасти ростда, поёнда я навиштагӣ, яъне бигем чи аин лични кабинети худамон, инами дидестен электронни почта, инами яъне картинка сурати манай поёнда бошад, электронни почта, инами копироват мекунем, пахш карда бигем дастмонга пахш карда местем камтарак ва бо камтарак ждадка местем, иҷа боло менавиша имя пользователь скопирован, яъне скопироват шид. Баъд медроем ба ҳамин сайте ки дар описании дуромадем, ин ҳамиҷада бигем ставид мекунем баъд. Например, пахш карда местем, ставид мекунем, ина найти аккаунта пахш мекунем, аккаунти шумо добавид меша бародарон. Вақте ки аккаунти шумо добавид ки шуд, шумо баъд чӣ кор мекунед? Аккаунти шумо добавид ки шуд, ба шумо инами бигем рӯи страница уй мешавад. Инами хел чӣ хел ки дар рӯи экран дидестин, инами хел ба шумо пайдо мешавад. Шумо тарафи дасти чап се то терея пахш мекунед. Камтарак поён мерен, иҷи заработат навиштагиай бародаро, заработата пахш мекунед. иҷи загрузка меравад, камтарак ждад мекунем. Бисёр суми калон айҷа бародарон кор мекунен ва бисёр осон дай бародарон. Барои сум кор кардан просто пахш мекунем, выполнит. Тамом, мо ба сайти TikTok мепартоем, мо подписаться мекунем, тамом. Проверить пахш мекунем бо як бор, добавить мекунем, обратно бо ба ҳамон сайт меоем. Яъне номи ин сайт TikTok Free. Пахш мекунем, проверить. Чӣ хели дестем, уҷо баланси ман 11.21 шид. Бо далше выполнить мекунем. Добавить мекунем, обратно бо ба ҳамин сайт меоем, проверить пахш мекунем. Фақат вақте ки шумо подписаться кардин, лайк монен, ҳаракат кунен то сума гирифтана лайкотона нагирен. Агар лайкотона обратно гирифтен, мумкин сума намедиҳад. Лайк монен, подписаться кардин, дига бигем лайкотона нагирен. Агар лайк монда бошен, вообще нагирен. Каналашда подписаться карда бошен, дига отписаться накунен, а каналашон худтона нагирен. Бояд то сума гирифтатона, бояд шумо бояд ҳамуҷода истен. Агар шумо бояд лайк монден, баъди лайка мондан, баъд бо сразу лайка гирифтен, шумо ба иҷа поёнда внимание штраф навистагиан, яъне шумо штраф мекуна иҷада. Иҷа штраф кишид, яъне баланси шумо минус мекуна бародарон. Барои ҳамин лайки ки шумо мемонен, лайктона вообще нагирен. Просто ставит лайк, выполнить кунен ва шумо метонед электронни почта, просто обычный як электронни почта барои ҳамин создават кунед ва бигам метонем просто барои сум кор кардан. Барои ҳамин TikTok барои сум кор карданш просто электронни почта ҳаққонӣ неу, якта просто кӯҳна, якта обычна тайёр кунен барои ҳамин пул кор кардан ва метонен бо ҳамин сум кор кунем бародарон. Барои сума иҷа гирифтан, тарафи дасти чап се то терея пахш мекунем, иҷа камтарак поён мерем бародарон, вивод средства пахш мекунем.
Иҷа ина бародарон да қиви кошелёктон метонен гирен, Яндекс деньги да вебмони да гирен. Иҷа поёнда меброяд. Например, ман Яндекс деньги дорам, иҷа пахш мекунам Яндекс деньги. Например, иҷа поёнда меброяд бародарон, нигоҳ кунед. Курс 100 монет 100 рубл. Чӣ хел диден? 100 монет кор мекунен, 100 рубл. Як монете ки шумо кор мекунен, 1 рубл. 100 монет кор кардем, 100 рубл. Уже ма 12 рублу 39 копеек кор кардам, яъне 12 монет ин 12 рубл мешавад. Ва иҷа просто номи кошелёка пахш мекунен, суммая пахш мекунен, чанд рубл, минималки сумма 100 рубл ва боварӣ дорам дар як рӯз шумо 100, 200, 300 то 500, 600 рубл кор мекунен. Нет, минималки сумма бародарон 50 рубл. Поёнда навиштаги 50 рубл, курс 100 монет 100 рубл мешавад ва минималка аз 50 монет сар мешавад бародарон. ва иҷа камтарак проценти барои вақте ки шумо вивид мекунед 5% вивид аз вивиди шумо яъне комиссия мегирад. Хай ин копейкай 5 бигем процент ин копейкай ҳеч 0,5%. Ин вообще копейкай бародарон, ин проблема нестай барои сум касоне ки сум кор мекунанд. Ва бародарон ҳатман барои поддержка кардан дар комментария як нуқта бошад нависед. Касоне ки мехоҳад аз ҳамин хел видеоҳо бохабар шавад, ҳамин хел видеоҳо хостин агар хоҳен зиёд шавад, ҳатман лайк монед дар комментария нависед. Ва бародарон ман ба як фикри дига омадагим, мехоҳам яъне бо сайтҳои англисӣ сару кор кунам ва видеоҳома англисӣ кунам бародарон. Яъне сумкоркунӣ, амин видеои ман фақат дар бораи амин сумкоркунӣ меравад, яъне бо забони англисӣ мехоҳам видео кунам. Шумо дар бораи ҳамин чӣ фикр дорен, чӣ гап дорен? Дар комментария нависен бародарон. Ман агар видеои англисӣ кунам, яъне бо забони англисӣ, сайтҳоям англисӣ, барои он ки сайтҳои англисӣ бигем суми бисёр метия, суми калон метия ва бигем хати ҳамин забонашам, яъне бигем язикам, короче хати ҳамин забони англисӣ мешавад ва видеоҳоям полни бо забони англисӣ мешавад. Шумо ба ҳамин фикр чӣ фикр дорен дар бораи ҳамин? Фикротона бародарон ҳатман дар комментария нависед ки шумо агар розӣ бошед, мо бо забони англисӣ видео мекунем. Агар розӣ набошед, дар комментария нависед ки чанд каситон мехоҳем бо забони англисӣ кунем, чанд каситон намехоҳем бародарон. Ҳатман дар комментария нависед ва лайка фаромӯш намекунем бародарон, барои ин ки лайк ҳамеқа зиёд шид, ҳамеқа поделиться кардин, шумо ҳам зиёд кор мекунен ва ҳамин хели видеоҳо зиёд мешавад бародарон. Бо пахш мекунем 3 то тере, заработата пахш мекунем бародарон. Ягон кор қин надорад. Просто лайк мемонед, подписаться мекунен ва шумо сум кор мекунем бародарон. Бо дальше выполнита пахш мекунем. Иҷа камтарак ждат мекунем, добавить мешава. Обратно бод ба ҳамин сайт меоем, проверита пахш мекунем бародарон. Чхел дидесем баланси ман уже 13.57 шуд. Бо як та пахш мекунем, уже ман 14-15 рубл кор мекунам бародарон. Уже ман дар ҳамин видео қати шумо ба шумо нишон додестам бародарон, ман уже бигам чанд рубл кор кардам бародарон. 12 чанд буд, ина уже 14 рубл 16 шуд. ва ин ҳамин хел шумо бародарон метонен кор кунед бародарон. Бисёр сайти осон аз проверка гузаштагиам бисёр бародарон аҷа сум кор мекунад ва сума бе ягон чӣ бигем мегирен, бе ягон проблема. Фақат иҷба желани дар кор. Касоне ки агар бигем бисёр сум кор кардан мехоҳад, просто 4-5 2-3 та аккаунт добавид мекунен. Барои 2-3 та аккаунт добавид кардан камтарак поён мерем. Чикор мекунем иҷада? Добавид аккаунт. Ина мой кабинет, добавить аккаунт. Яъне шумо чанд та бихоҳед, чанд та аккаунт доред, метонен 10 та аккаунт добавить кунед, аз 10 аккаунттон пул кор кунед бародарон. Ин ягон бигем ягон чӣ намешавад, бе ягон чиз сумтон мегирем бародарон. ва касоне ки савол доранд, электронни почта дар описание мешавад. Касоне ки савол доранд, дар электронни почта нависед ва ман ҳатман ҷавоб метам ба ҳаме ки шумо бародарон. Фақат видео поддержка кунем бародарон. Агар хоҳен ҳамин видеоҳо зиёд шавад, поделиться кунем, лайк монен ва ман ҳаракат мекунам ҳамин видеоҳоя ба шумо зиёд кунам бародарон. ин ами буд имрӯза видеои мо бародарон. Просто добавить мекунем, лайк мемонем ва сум кор мекунем бародарон. ман боварӣ дорам хел сайт барои ягон кас ба шумо маълумот додаги набуд ва якум бор шумо ба фикри ман ки шумо якум бор дидестен ва шумо боварӣ дорам бисёритон дар ҳамин TikTok установка кардагин, лайк мемонен, подписаться мекунен ва тарзи сум кор кардагиша намедонстен. Ина марҳамат дороен, тамошо кунен ва шумоям сум кор кунен бародарон. ин ами буд бародарон имрӯза видеои мо. ҳамеша сарбаланд бошен бародарон. ҳатман дар комментария фикроятона нависен, поделиться кунен, колокольчика пахш кунен, подписаться кунен дар каналда ва видеоҳои нав ба нава интизор шавед. Хайр.